Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. Имрӯза мавзӯъ хитоб ба ҷавонмардои тоҷик. Анамин шумон иҷозат додем ки Раҳмонови золими модарбахатои душмани миллати тоҷик ва иффату номусу шарафи модару хоҳару хонумҳои тоҷик дастдарозӣ кард. Анамин хомӯшии шумо буд, анамин дарбадари хокбасари шумо буд. Анамин модаротонро партофта як аҷнабиро бовар карда биромада нонкобӣ рафтани шумо буд ки ин ҳаромзода модару хоҳару наздикои мову шуморо беиффату яъне обрӯшона паст карда истодааст. ин ҳамаш аз дастаи шумо. барои он ки шумо беғайрат шудед, чӣ коре кард, чӣ гӯҳе хӯрд, чӣ номаъқулие кард, хомӯш истодетон. ба ҳамин хотир ҳоле ки мо фурсат дорем, ин падарлаънати охири падаре ки бар зидди дини мо биромадааст, бар зидди муқаддасоти мо биромадааст, мо пешгирӣ кунем. мо фурсат дорем. ин ғуломию дарбадарии хокбасари шумо бошад, мо обрӯи моро тамоман аз даст медиҳем, аллакай пасттарин миллат шудем, боз шармандатарин, боз расвотарин, боз расвои ҳамин дунё ва охираттарин мардум мешавем. агар ин дарбадарию хокбасарию аз биҳишти ин золим фирор кардан бошад. 4 мисра шеър дар бораи ин пирхук эҷод карда будем, мехонем, баъд суҳбатро идома медиҳем. ту шармсорию боз шарме надорӣ, ба ҷуз қавмат дили нарме надорӣ. аҷал рӯзе туро ғофил бигирад, ба ҳеҷ тоҷик ягон раҳме надорӣ. ба ҳамин хотир ин золими падарлаънати нотоҷики муғул ҳаргиз ва ҳаргиз ба мардуми тоҷик, ба тоҷикистониён, дигар миллатҳое ки 4-5 миллат 6 миллати дигар зиндагӣ мекунанд онҷо, ҳеҷ раҳме надорад. ин то тавонад обрӯи моро мерезонад, обрӯи моро дарбадару хокбасар карда аз даст меравонад. ин ҳамин золими падарлаънат дар тӯли 35 сол мехоҳад ки номусу шарафи миллати тоҷикро зери по кунад. ба ҳамин хотир ҳоле ки мо фурсат дорем ки ин падарлаънатро бо тарафдоронаш, бо ғамнияти дузду ғоратгараш, имрӯз ғамнияташ як шаҳри панҷакендро ҳамая обрӯшро резонда гаштанд, ҳамаро фоҳиша карданд, ҳамаро таҷовуз доранд, боз хоялеҳсонаш биромада ношармида пуштибонӣ мекунанд. ин ҳаромиҳоро ҳамаш аз дастаи ҳамин пирхуки модарбахатои фоҳишаи авлод фоҳиша аст ки ба ин рӯзо омада мо расидем. ҳамватанони азиз, бояд мо бедор шавем, бояд мо ҳамакаса ҷавоно ба ватан баргардем. рӯзи фирори ин пирхук хело наздик аст. иншоаллоҳи раҳмон мо бо ёрдами бародарои тоҷикистони тоҷикони афғонистон мо ин тӯдаи авбошро сарнагун мекунем. инҳо на ҷуръат доранд, на ғайрат доранд, инҳо на мардигарӣ доранд, инҳо аз зан валлоҳи пасттаранд, инҳо нангу номус надоранд. инҳо дар ҳамун толоре ки шистен, ин ҳаромӣ бар зидди дини мо мебурояд, суханронӣ мекунад, ҳамаш қарсақ мезананд. онҳо омодаанд ки зану духтарошона ин пирхук дум монад, кӯз монад, онҳо боз қарсақ мезананд. мо аз он тӯдаи авбош нестем ки инро иҷозат диҳем пирхуки ҷавмасти модарбахатои душмани миллати тоҷик ин корҳоро ба сари мо орад. мо ҳаргиз ва ҳаргиз тоҷико намехоҳем ки ҳаромзода ин корҳоро яъне пеш барад. мо инро дастошо кӯтоҳ мекунем, мо инро сарнагун ва несту нобуд хоҳем кард. ин рӯзо хело наздик аст. ҷавонмардо бояд ба ватан баргарданд. иншоаллоҳ раҳмон рӯзи ворид шудани бародаро шерои аллоҳ наздики шуд. бояд шумо аз ягон сабзи ба дасти ҳаромӣ натарсед. бояд шумо ҷавонмардое дастгирӣ кунед. бояд мо ин тӯдаи авбошро
با سرداری این پرخوک رحمانوف زنده بازداشت کنیم که اینها در نزد این ملت باید جواب گویند. بار دیگر تکرار میکنم، کسی که در سرحد حمایت میکند این پرخوک رحمانوف و اینها سگمور و حرامور خواهند شد. آنها هرگز و هرگز واردی بهشت نخواهند شد. آنها جهنمی اند. مادر و خواهر و دختراشان، کودکاشان در تاریکی نشسته تا سحر عذاب و رنج میکشند. اینها این پرخوک را میروند با اولادش پشتیبانی و طرفداری و حمایت میکنند. پس باید این ملت بیدار شود. از جبر و ظلم این مادر به خطای امام تپک ما نجات یابیم. هموطنان عزیز، امید دارم که این ملت بیدار میشود. این توده اوباش روزی سرنگونیش انشاءالله خیلی نزدیک است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.